ҳамчун шофёр ба шофёрое ки нав тарафи рашт меоянд тарафи ғарб меоянд чӣ гуфтани бародар оиди ҳамин 10 километри раҳ ҳаст оиди ҳамин раҳҳои хатарноки ҳамин ноҳияи рашт чӣ гуфтани бародар чӣ тавсия додани тавсия ҳаме ки эҳтиёт кунед ҳамин раҳ фарқи ҳам як ягон балон тона дуруна ана таҳпои мошин назана карте партере чӣ гуна бояд эҳтиёт кунам остаҳай кардан дар мошино ақиб данашанга е сорбон оҳистаро барои ҳама вақт остаҳай ки иншоалло ки ба манзили ба макону саат саломат мерасем тезкиҳай карди барин ҳамин хел ба ҳар як садамаҳо нохуш ба дучор мегардида эҳтиёт ними ҳаёт ай душанбе то ғарм ай ғарм то душанбера чанд километра 175 зайда 180 табни 180 километр 180 километра дар чанд соат тай мекунӣ 3-4 соат аменем 3-4 ба кадом сурат ай рӯи 20 тай кардан не кавтар теста сурат теста накунем мерасем саломат бош ҳамин рӯи 60-70-80 ай кунем мерасем дар рӯи 20 то бега намерасем кам аю раҳое ки ай рӯи 20 тай мекунӣ кам яке ҳаст ҳаст ҳамаги як хуб боша 15-20 километр ҷамта раҳ вайрон ҳама раҳо ҳамвора ҳама сора росо ин раҳ ҳозир ҷадид бора ин раҳ нав шидаги як 3 сол шид ҳамин раҳ сура як банақша гирифтаги нест рост накард иншоалло ям рост мешава ба мурури замон бояд ба як гуфтае ки раҳ алиш мешава раҳи нав ба тарафи дараи ҷавонон роғун ам қарада на дараи ҷавонон меган ам раҳ ҳамта бояд ки бишава саломат бош бародари азиз хеле фикри хуб хеле пешниҳоди хуб саломат бошем бародари азиз эҳтиёт кунем дар роҳ